салом бинандаи азиз, хабарҳои ҷаҳон ва тоҷикистонро ман Зарангези Наврӯзшоҳ ҳамроҳ бо ҳамкорон тақдими шумо мекунем. имрӯз 1 декабр аст ва дар барнома ин хабару гузоришҳоро дорем. додситон талаб кардааст ки ба Фаромӯз Эргашев ҷазои сахт бидиҳанд. ин фаъоли бадахшонӣ мехост дар интихобот ширкат кунаду рақиби Эмомалӣ Раҳмон шавад. баҳси таксиҳои наву кӯҳна дар Душанбе дубора рӯ зад. ронандаҳое ки дигар ҳаққи мусофиркашӣ надоранд мегӯянд акнун чӣ тавр зиндагиро пеш мебаранд. Аста бисёр таксиёро гирифтам номерушонам. Хелиш бо бечораҳо ай банк қарздор буд. ва одати хуби Султонбиби Миргулова пиразани 90-солаи тоҷик, ошиқи китобу дониш ки аз хурдӣ аз мактабу таҳсил маҳрумаш кардаанд. синфи 5 хундам, 6-4 моҳ шум доданд. барномаро бо хабаре аз Тоҷикистон шурӯъ мекунем. зимни муҳокимаи Фаромӯз Эргашев ҳуқуқдоне ки мехост дар интихоботи президентӣ ширкат кунад, додситон хостааст ки ӯ ба 30 соли зиндон маҳкум шавад. талаби додситон ҳафтаи гузашта дар мурофиа садо додааст. ӯро ба таъсиси созмони ҷиноятӣ муттаҳам мекунанд. Фаромӯз Эргашев аз фаъолони мадании Бадахшон аст ки мехост соли 2020 дар интихоботи президентӣ ширкат кунад ва рақиби раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон шавад, аммо сабти номаш накарданд. Фаромӯз Эргашевро тобистони имсол бо иттиҳоми барангехтани беназмиҳо дар Бадахшон боздошт карданд. наздиконаш иттиҳомотро беасос меноманд. аз дирӯз ба ин тараф эълони фурӯши мошинҳои соли тавлидашон то 2016 дар Душанбе якбора зиёд шудааст. шояд сабаб ба оғози як амалиёт ё рейди чунин таксиҳо вобаста аст ки ин шабрӯз шикоятҳои зиёде дар ин бора ба дасти озодӣ мерасад. корбарони зиёде бо ирсоли навору акси таксиҳое ки рақамҳояшон барчида шудаанд мегӯянд мақомот ҳаракати мошинҳои андак кӯҳнаро манъ кардаанд. гузориши Нигораи Фазлиддин ва Искандари Фирӯзро бо ҳам мебинем. кандани рақамҳои давлатӣ аз таксиҳо дар байни таксиронҳои Душанбе ҳангома барпо кардааст. Саъдии таксирони ширкати Рахш мегӯяд шумораи мошини ӯро ки соли 2019 аст нагирифтаанд, аммо вай аз вазъи ҳамкасбонаш нигарон аст. Аста бисёр таксиёро гирифтам номерушонам. хелиш бо бечораҳо ай банк қарздор буд. бисёртар ҳамун соли мошин ки нав боша номера намекананд. солиш ки то 2014-15 хеле боша мекананд. дар бозрасии давлатии автомобилии шаҳри Душанбе аз суҳбати назди дурбин худдорӣ карданд, вале гуфтанд рақамҳои давлатии таксиҳо барои танзими миқдори нақлиёт барчида мешаванд. ба гуфтаи мақомот шумораи таксиҳо дар Душанбе аз 6000 ҳам гузаштааст, дар ҳоле ки набояд аз 4000 адад зиёд бошад. иқтисодшинос Фозилҷон Фатуллоев мегӯяд танзими теъдоди таксӣ дар шаҳр хуб аст, вале суол ба миён меояд ки чӣ қадар ронанда бекор мемонад. вай ҳамчунин ба эҳтимоли вуҷуд доштани рақобати носолим миёни ширкатҳои таксӣ ҳамчун сабаби воқеа ишора мекунад. ин рақобат байни агрегаторҳо олучаю рахш таксию 41 таксию сомон таксию дигар ва ғайра рақобат онҳо рақобати дуруст бурда истоданд, лекин байни ҳамин 4 агрегатор ва алоҳида бо рақобати пинҳонӣ ҳаст. то ҳол ҳеҷ яке аз мақомоти танзимкунандаи Душанбе маъракаи барчидани шумораҳоро шарҳ намедиҳанд. сокинони шаҳр хеле зиёд будани таксиҳоро тасдиқ мекунанд, вале мегӯянд талабот ба онҳо низ кам нест. ҳамзамон дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз беинтизомии таксиронҳо низ шикоят мешавад, вале хулосаи бисёриҳо ин аст ки ҳама гуна танзим бояд худ назм дошта бошад. маъракаи нав пас аз як садамаи пурсару садои таксӣ бо автобус оғоз ёфта, вокуниши шитобкорона ба воқеа дониста мешавад. барномаро идома медиҳем. аввали ҳамин ҳафта дар як ҳамоише дар Душанбе гурӯҳе аз тоҷирону мутахассисон ҷамъ омаданд ва гуфтанд ки чӣ кор бояд кард то занони тоҷик дар тиҷорат муваффақ шаванд. занон ки нисфе аз аҳолии Тоҷикистонро ташкил медиҳанд, ҳангоми соҳибкорӣ ба мушкилоти зиёде рӯбарӯ мешаванд ва роҳашон дар ин самт соддаву ҳамвор нест. гузориши Сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло дар ин бора аст.
холбиби эшонбобоева 2 моҳ пеш соҳибкории хурдро роҳандозӣ кард ва бовар дорад дар ин кор муваффақ мешавад. ӯ корхонаи хурди истеҳсоли собунро ба роҳ андохт ва чанд зани хонашинро ҳам соҳиби ҷойи кор кард. холбиби талош дорад ки тиҷораташро бузургтар карда ҳам фоидаи зиёд бигирад ва ҳам ба оилаҳои бештар кӯмак кунад. инҳо асосан занҳои гирифтори хушунат ҳастанд ва барои онҳо ҷойи кори хуб нисбатан ба ҳамун минтақа маоши хуб пешниҳод кардем. оғози тиҷорат барои ӯ низ мисли дигар соҳибкорон осону ҳамвор нест. холбиби 40% сармоя барои таъсиси корхонаи хурдро аз бонк гирифтааст. аммо соҳибкорзанҳое ки аллакай дар тиҷорати хурдумиёна муваффақ шуданд ба холбиби ва ҳамроҳони ӯ машварат доданд ки набояд аз монеаҳо тарсид. дар ин толор дар душанбе даҳҳо зани соҳибкор аз ҷумла аз кишварҳои осиёи марказӣ масоили ҳамкорӣ ва табодули таҷриба миёни ҳамро баррасӣ карданд. онҳо гуфтанд соҳибкории занон яке аз омилҳои пешрафти иқтисоди давлат аст. барои ҳамин мо бояд ки барномаҳои таълимӣ дар самти рушди тиҷорат тақвият бахшем, барномаҳои рӯбаландӣ барои ҷавонон, занон фаъол гардонем ва инкишофи диҳем, то ки ҳамин занону ҷавонон ба фазои соҳибкорӣ бештар ҷалб карда шаванд. занон ки бештар дар тоҷикистон ба тиҷорати хурдумиёна машғуланд мегӯянд ҳанӯз ҳам мушкилиҳо дар ин самт боқӣ мондаанд. яке аз муаммоҳо ин дастрасӣ ба технология мебошад, ба фикри ман, ва дастрасӣ ба молия. дигар муаммои калонтарин ин нокифоии малакаи занони соҳибкор оиди кушодани бизнес ва рушд додани он. феълан наздик ба 80 000 зани соҳибкор фаъолият мекунанд. бар пояи оморҳои расмӣ 45% занон ба фаъолиятҳои хусусӣ машғул буда, танҳо 11% дар ширкатҳои расмӣ роҳбар ҳастанд. худи занон иқрор мекунанд ки тиҷорати бузург дар дасти мардон қарор дорад ва занон танҳо ба тиҷорати хурдумиёна машғул ҳастанд. якуми декабр рӯзи ҷаҳонии мубориза бо вируси норасоии масунияти бадан ё ВИЧ аст. бино ба иттилои расмӣ танҳо дар 6 моҳи имсол дар тоҷикистон 548 мавриди нави гирифторӣ ба ин беморӣ сабт шудааст. дар рӯзи байналмилалии мубориза бо HIV дар кишвар чорабиние бо шиёри баробарӣ дар ҷомеа баргузор шуд. дар ин рӯз аксар кишварҳои дунё ҳам аз ҳуқуқу мушкилоти мубталоёни беморӣ гуфтанд. дар гузориши муҳаммад Вафор Аҳмадзода аз зиндагии зане қисса мешавад ки баъди ҳомила шудан фаҳмид ки бемор аст. соли гузашта вақте Грейс Ҷонатани 22 сола огаҳ шуд ки гирифтори вируси HIV аст, мехост худкушӣ кунад. падари фарзанди ояндааш низ баъди огаҳӣ аз гирифтории ин хонум аз ҳар гуна муносибат бо ӯ худро канор кашид. замоне падарамро аз гирифториам огаҳ кардам. ӯ гуфт ҳамаро ба худо супур. падарам машварат дод ки муназзам дору бигирам, зеро дору муҳим асту агар гирифтани онро қатъ кунам мушкилиҳоям бештар мешавад ва агар дастурҳоро иҷро кунам ҳама чиз хуб хоҳад буд. аз ин рӯ муназзам дору мегирам. ба шарофати маслиҳати хуби падар ва огаҳии саривақтӣ аз гирифторӣ фарзанди ин хонум ҳоло 8 моҳа шудаасту табибон дар тани ӯ вируси HIV-ро пайдо накардаанд. ҷонатан ҳар моҳ ба аёдати табибон рафта барои худашу фарзандаш дору дарёфт мекунад. вируси HIV имкон дорад аз модар ба фарзанд аснои ҳамл, зоиш ва ё истеъмоли шири модар сироят кунад. ман ба фарзандам дору медиҳам то ӯро аз гирифторӣ ҳимоят кунам. ман ба ӯ шири модар медиҳам ва намехоҳам ба ин васила барояш мушкил эҷод кунам. мутаассифона ҳар тифл мисли фарзанди ҷонатан хушбахт набудааст. дар Нигерия ҳолатҳои сирояти HIV дар миёни кӯдакон рӯ ба афзоиш буда, табибон ба зарурати дахолати фаврӣ ишора мекунанд. тибқи омори расмӣ дар Нигерия 2 миллион гирифтори HIV спид ба сар мебаранд. аз ин байн тахминан 22 000 тифл
از مادر گرفتاری ویروس شده است. سازمان‌های غیر دولتی شبیه بنیاد مبارزه با سپید کودکان تلاش دارند از حساب تشخیص بر وقت زنان حامله و تقدیم تست‌های فوری از این روند ناگوار جلوگیری کنند. 77% حالتهای نوی سیرایت از اون سبب به وقوع پیوسته است که زنان در دوره حمل و تقدیم شیر مادر به فرزند از استعمال منظم داروهای ضروری خودداری کردند. سالهای اخیر پاندمی کووید 19 در مرکز توجه قرار داشت و سرمایه گذاری خارجی مبارزه با HIV کاهش یافته بود. اخباری آزادی رو تماشا دارید. شما در 90 سالگی خود را چگونه تصور میکنید؟ به عینک تصور کردن کس در این سن دشوار است، نه؟ اما قهرمان گزارش نوبتی ما یک زن 90 ساله عاشق کتاب است که به عینک میخواند. مطالعه کتاب برای مامه سلطان بیبی میرگولووا یک عادت است. عادت خوبه که حالا اکثریت در تاجیکستان آن را ندارند. گزارش جالب محمود جان رحمتزاده درباره عشق زن پیرانسال را با کتاب همراه میبینیم. مامه سلطان بیبی میرگولووای 90 ساله کتابخوانی را بسیار دوست دارد. به عینک میخواند. کتاب را از خود دور نمیکند. کدام کتابی را دوست دارد آن را به تکرار میخواند. حالا دلبسته کتاب پیری فلک سرایان جمعخانی سیدعلی شده است. مامه سلطان بیبی در درباز تولد شده است. در خردی حکومت شوروی خانواده‌اش را به ناحیه مسکو همدانی امروزه کش داده است. حالا همراه فرزند چهارمش در دهه فیض‌آباد زندگی میکند. میگوید تا صنف چهارخان و اعلی خان بود. پدر سلطان بیبی را در 12 سالگی به شوهر داده است. با همین از تحصیل خواندن باز مانده است. صنف 5 خوندم و 4 ماه شوم دادن. پیش قدمی بگم که طلبای مکتب من بدم. بعد ازدواج به کاری صحرا مشغول شده است. روزنامه و کتاب‌ها را با خود به صحرا می برده است. شاهنامه فردوسی را با نظم و نثرش خوانده است. کتاب تاریخی درواز را 1 سال پیش به آخر رسانده است. رباعی‌های بسیار می‌داند و شعر هم می‌گوید. دوست محبت زبوری داری، تو طاقتی همچیستنی دوری داری، دلگیر هستم برفته دیر اومدن، ایداغ جداگی ایزلولی داری. اکنون بس هم ای مسکوه که ماما یک شعر بگو، امی باید گفتم ادرم جونی مامان بمبرمه. شوهر مامه سلطان بیبی سال 1980 وفات کرده است. 10 فرزند به دنیا آورده است و 3 تای آنها درگذشته اند. 7 فرزند دیگرش دانشمند و کارگرند. کتابخوانی در خانه مامه سلطان بیبی به یک رسم تبدیل یافته است. پسرش میگوید که عادتی خوب به کلین ها هم سرایت کرده است. کتابخوانی همین مادرم بود که در خاندان همین یک عنعنه شد مادر. روز اویلم کتاب میخونه، فرزندام کتاب میخونن، کلین ها هم خیلی علکه شروع کردن میخونن. کارمندان جماعت هم میگویند که هفته نیست که از کتابخانه به او کتاب نبرند. هم صنف فرزند او کس و از خوردی یک جا فرزندش قد که خونش میرفتیم میدیدیم که این مادر مشکل با کتاب و کتابخانه مایل شوقت رغبت زیاد دارد. خودش میگوید مثل 5 سال پیش اگر قوه و توان میداشت در آزمون شعرخوانی فروغ صبحیدانایی شرکت میکرد. میگوید عادت کتابخوانی را هیچگاه ترک نخواهد کرد. عادتی خوبه که بسیاری ها در تاجیکستان فراموش کرده اند. با امید آنکه همه ما هم به این سیم برسیم برنامه را به پایان میبریم. سپاس از شما بیننده عزیز که همیشه برنامه های ما را پیگیری میکنید. خبر و گزارش های دیگر را میتوانید در سامانه و صفحه های رادیوی آزادی در فیسبوک، اینستاگرام و تلگرام پیدا و تماشا کنید. خدا نگهداری شما.
This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha.